Ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз ҳам дар бозори Корвонӣ барои шумо кожунка гуфта будем. Кожункачаи духтаракона 6-7 модели нав омаде. Ин модели американкашам омаде. Сайз ай размер чанд то чанд? Ай размер ин 3 размера, ки то 5 размера мешавад кай. То 5 размера? То 5 XL а? То 5 XL ора мешавад, а? Оверсайз да. Ранги бе размер омадаге. Калон хушро айда размера. Нечкари хушанда. Ай синфой 7 то синфой студентҳо занако да мешавад. Ҳамиё? Майда метавонад ки мешидаст, а? То размераш хушро айда. Нархи ё 160 сомон аст. Рахи ям 160 аст? Ина рахи дона 160 сом, касе ки мехоҳад, я гап мезанам, мо ила доставка мекунем тамоми ҷо. Мисол ҳам дохили Тоҷикистон, ҳам Россия доставка дорем. Метавонем ки омада харидорӣ кунем. Касе наметавонад, на 160 сомон. Фарқиятиш чӣ хеле? Фарқиятира кожаш ғавс аст. Ина мисол шумо мегирем, бисёри вақт ман равон мекунам, кожаш тинука, пешаки мегӯям ки кожа ё тинука намешавад, не ки меган майлаш равон кун. А ё на самом деле кожада монанда. Кожада монанда. Барои ки нахи ғавса би, ғавс шиноби. Мефаҳми ки кожа. А бисёриш ранги наи чори. Дигар хе. Ина ҷада бо маркош ҳастай. Ё чанди пушан? 160 сомон. На. Ё замокдорошан, замокдорош. Ина ё ҳам замок доранд. Моделош ҳар хела. Ина айбараш доранд, айбараш доранд, айбар рустаки ай. Замокош ай рустай. Айбараш киса дора, айбараш киса дора. Ай тарафшам. На. Сарои остиншонам замок дора. Ҳар хела кадагиан, ҳар кадомаш ҳар намуд кадагиан. Ина американшкашам будааст. Барои метонем ки шумо барвақтар занг бизанем ки тамом нашад чиба ки ҷа октовия ай районо миян тез мегиранд ва шумо спед намекунед. Иҷара чиқаде ки шумо ра дафъа сиёмка карда бидем. Нархи дона картоша 150. Ё 150 сомон кароткиёш будастанд. Ина то намҷара? То намҷара. Полник симкашка, кайна қатор навомадаги то ҳамаш. Не боло 150 сомон, а? Ҳамаш ё каротки 150 сомон. Каротки 150 сомон. Американка дорем, размердор дорем, да? Шумо дар экран мебинед, ё 150 сомон. Ай размер чанд то чанд? Ай размер ай синфой 5 то синфой 11 меша, бо американка дорем калон размеро. Ай амиё ҳо? Ана ё бо дарозтарша нархи ё 200 сомон. Ина марамад. Ира американка меган, а? Ина марамад. Американка, ям американка дарозе барои занако меган. Барои дарозоша, я? Чиста. То размери чанда дорин ай? Ё бе размер любой то замешава. Любой удам, да? Ина марамад 200 сомон да шумо метавонед джинсовкаи американский бигиред. Инаи тарафшам ҳастам, ма расветлоша шумо да нишон метавонам. Инаи бологиёш короткиан ё 150 сомон апошон. Ана ё ки на дарозан намефаҳмед. Агар ҳамиятин мефаҳмед. Ина ози ма дарозоша нишон додисам. Ина болода короткиёш. Каси да дар кор мешава, марҳамат нами WhatsApp да занг бизанед. Мо доставка дорем тамоми ҷо, тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон. боқӣ сарбаланд обод бошед. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.